ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамкорони азизи гиромӣ, ҳар яки он шахсоне ки ба командаи мо, ба лоиҳаи мо нав дохил шуданд ва ҳар яки он шахсоне ки аллакай якчанд вақт бо мо кор карда, ҳамкорӣ карда истодаин, ҳар яки шуморо пешвоз мегирам дар видеое ки имрӯз ман ба шумо дар бораи аксияҳои каталоги нав мефаҳмонам ва дар ин каталог пеш аз ҳама ҳар яки шуморо табрик кардаем ки аллакай бо муваффақият ба сеюмин каталоги ин сол гузаштаем ва каталоги рақами 3 аллакай сар шуд. Дар ин каталог беҳад аксияҳои зиёд ҳастанд, маҳсулотҳое ки нав баромаданд, новинкаҳои бисёр ҳастанд, бисёр аксияҳо, бисёр тӯҳфаҳо, бисёр навигариҳо ҳастанд. Барои ҳамин ин видеои имрӯзаи моро хуб гӯш кунед, то ки хубтар фаҳмем ки чӣ навигариҳо ҳастанд, чӣ пешравиҳо ҳастанд ва дар гӯем ки максимально ҳамаи аксҳода иштирок карда тавонед максимально фоидаҳои хуб бигиред. Ва албатта дар ин каталог биёед сар мекунем аз тӯҳфаи ана ҳамин каталог. Тӯҳфаи ин каталог значит сразу дута чӣ компания тӯҳфа ба мондагиай. Ин якум ин палеткаи помадаҳо ва дуюм қалам барои лав ки нархи худашон 1128 рубли Русия аст. Инро шумо метавонед ки бепул тӯҳфа ба бигиред. Яъне агар ки шумо нав дар ин каталог аъзо шудед ё ки дар каталоги гузашта аъзо шуда будед, лекин заказ назада будед, барои якумин заказҳои навиҷоко дар ин каталог тӯҳфа ба она ҳамин ду набор аст. барои тӯҳфа гирифтан чӣ бояд кард? Якум, шумо бояд ки аъзо шуда бошед. дуюм, ба чени 225 сомонӣ заказ мезанед. 225 сомон бо минус 20% компания шумода скидка мекунад. плюс бо доставкаш кати 190-195 сомон тахминан шумо пардохт мекунед ва баъди 5 март бо закази дигари кати аз 6 март бо закази навбатии худ ба чени 150 сомонӣ бо минуси 20% скидка, минуси боз плюс бо доставка минус 20% скидка тахминан 125-130 сомон месупорем ба ҷои 150 сомон ва сразу ана ҳамин наборро тӯҳфа мегирем ки ин набор ба шумо тамоман бепул мебиёд. Тасаввур кунед шумо чизе ки барои хона даркора шампун, собун, зубной паста, кофе, чой, ҳамаи чизҳои даркоритона заказ карден ё ки барои савдо заказ карден ва бовар кунед агар ки ай магазин хариден 200, 300, 500 то 1000 сума харидорӣ мекунед. инҷа дар ҳамин хариди камака ки то шумо баям ҳамин хеле тӯҳфаҳои аҷоиба компания метиҳад ки дар ягон магазини хеле тӯҳфаҳоя ба шумо ҳеҷ ка наметиҳад. ва баъдан боз ғайр аз ин аксияи олиҷаноб шумо боз метавонед дар аксияи навбатӣ иштирок намонед ки ин мега аксия ном дорад. мега аксия бахшида ба 8 март. чӣ хел шумо метавонед дар ин аксия иштирок намонед? ин аксия дар як сол як бор монда мешавад, яъне то 5 марта барои ҳар як заказҳои шумо компания ба шумо ҳамин гуна картаҳо метиҳад. картаҳо виртуални онлайн ва мумкин ки бо ба дасти шумоям гӯем ки кати заказотон якҷоя биёяд. бисёр вақт онлайн мешавад, ин картаҳо виртуалӣ мешавад. дар лични кабинетон купони карти гуфтаги ҷо шуда дида метавонед. яъне ки барои ҳар як закази шумо ба чени 60 сомон як купон тӯҳфа мегиред, як карта тӯҳфа мегирем. мисол 60 сум шид як карта, 120 сум шид ду карта. ана михел чанқе ки закази шумо бисёр ай, чанқе ки закази шумо пулиш бисёр ай, ҳамин қа картаҳои шумо бисёр шуда рафта мегирад. то 5 март ин картаҳоя мегирен, баъдан активирует мекунен ва дар дуруни ҳар яки карта приз мебурояд ба шумо. яъне ки приз чӣ мешавад? призо то 70% скидкаҳо ба маҳсулотҳои ҳар гуна худаш менависад. вақте ки активирует мекунем сразу мебурояд, мисол ба кадом маҳсулот чӣ гуна скидка гирифтен. мумкин ки ягон чизҳои тӯҳфа тамоман бепулам баромаданаш мумкин ай, яъне ки ҳар як карта ба ҳамин хеле призо ҳаст, скидкаҳо, тӯҳфаҳо ва ғайра, ки беҳад чизҳои арзон ва гӯем ки фоидаовар гирифта метавонед, мисол арзонтар гирифта метавонед. ва ғайр аз ин боз главни призои ин аксия ин гуна призо мебошад, яъне ки 15 та гӯем ки поездка
ба Балтийские побережья гуфтагия, яъне ки баъдан 15 та набори косметикаи Faberlic, 150 та сертификат, сертификати 1000 рубла, 150 сомона ки ба лични шот гузаронда мешавад. 1500 та парфюмои ки нав буромаданд, парфюмои Shanti ки новинкаи ҳамин каталог аст. 1500 та, баъдан 15 та смартфон. мумкин ки аз ҳамин главни призо ба шумо яктоаш барояд. ва баъдан аксияи дигари аз мо, агар ки шумо худатон ва ё одамои шумо ҳам агар ки 25 байли шахсӣ худро анҷом диҳед ва баъдан 5 рафиқи худро даъват намоед ба компания ва ба онҳо ёрдам кунед ки аз якумин шаги каталог, яъне ҳамин каталоги якуми шаг ба гузаранд, аллакай яъне ки мана ин аксия ба иштирок кунанд, 225 сомонӣ заказ бизананд. онҳо баъди 5 март ана ҳамин наборро тӯҳфа ба мегиранд ва шумо бошед метавонед ки аз мо як парфюми 50 миллиграмма тӯҳфа ба бигиред. яъне ки шумо ҳам як парфюм 50 миллиграмма тӯҳфа мегиред ва одамои шумо ҳам метавонанд ки ҳамин набори аҷоибро тӯҳфа ба бигиранд аз ширкат. агар ки 25 байли худро анҷом диҳед, 3 одам даъват кунед ки аз якум шаг гузаранд, рафиқои шумо аз интернет фарқ надорад, главни якум шаг гузаранд, аз мо 30 миллиграмма парфюмро тӯҳфа ба мегиред. баъдан боз розыгриши олиҷаноб аз тарафи мо барои шумо монда шудааст. яъне ки дар бораи ин розыгришам шумо шунидагед, иштирок кардагед, мумкин ягон бор ягон чи бурд кардагед, ягон парфюм, ягон ки наборҳои аҷоиб. яъне ки 25 балл ва шумо иштирокчӣ. яъне агар ки шумо дар ҳамин каталоги ҳозира 100 балл анҷом диҳед, шумо 4 билет мегиред. 50 балл анҷом диҳед, 25 билет мегиред. 50 балл анҷом диҳед, 2 билет мегиред. 25 балл анҷом диҳед, 1 билет мегиред ва дар розыгриши иштирок мекунед. агар ки рақами билеттон буромад, аллакай ҳамин 3 набор як тоаш барои шумо ба выбори худатон, бо интихоби худатон тӯҳфа мешавад. яъне ё ваза бо набори барои реза кардани тухуми ҷӯшида, ё ки набошам набори сачоқҳо аз Faberlic, сачоқ барои даст ва барои рӯ, ё набошам анамин гуна секрет востока равғани сиёҳдона ки беҳад барои хархе бемориҳо, барои иммунитет беҳад фоидаш баланд аст, бароятон тӯҳфа мешавад. марҳамат, дар ҳамин аксия метавонед ки иштирок намоед ва соҳиби тӯҳфаҳои аҷоиб шавед. аллакай бисёриҳо соҳиби парфюмҳо шуданд, яъне ки бисёр чизомо розыгриш кардем, бисёриҳо бурд намуданд. шумо метавонед хатман иштирок кунед ки соҳиби тӯҳфаҳои аҷоиб шавед. баъдан новинкаи каталоги ҳозира ин аллакай мана ин гуна парфюми нав Shanti ном дорад, яъне ки индийский ном кати мондагиянд. Shanti женский парфюм ҳозир бо 50% скидкаш 790 рубл омадааст. метавонед даже пробникаша заказ карда бинед, барои ин ки бушро фаҳмиданда 3400 коди пробникашай, коди худи парфюм чихе ки мебинед 379. новинкаи ҳамин каталог 50% скидкати харида истифода бурда бинед. баъдан обязательно қимат мешавад, барои ки талабот зиёд мешавад. баъдан новинкаҳои ин каталог ин мана ин гуна наборҳо, яъне ки шампуно ва кремо барои даст бо гулҳои аҷоиб тайёр карда шудаанд, бо бӯи гулҳои аҷоибанд ва барои 8 март барои тӯҳфа карданам, барои худатонам истифода бурданам беҳад чизи хуб аст. ҳозир 45% скидкаш кати омадаги ин каталог ва чихе ки мебинед беҳад новинкаҳои аҷоиб ҳастанд. ҳатман гирифта истифода бурда бинед. баъдан боз мана ин гуна вазаҳои ҳаргуна, гулдонҳои ҳаргуна баромаданд новинкаи ин каталог ва мана ин гуна ҳар хел сачоқҳо, дастархонҳо, фартукҳое ки бинед чӣ хел зебо ҳастанд, ки бо гулҳои аҷоиби баҳорӣ бахшида ҳам ба 8 март, ҳам ба
бахшида фасли баҳор, ки беҳад фасли зебо аст. ташаккури зиёд барои эътиборатон. ташаккури зиёд барои ин ки бо мо ҳастед, бо мо ҳамкорӣ карда кор карда истодаен ва чӣ нофаҳмиҳо аст ҳатман пурсед. мо ҳама вақт дар хизмати шумо ҳастем. то видеоҳои оянда саломату сарбаланд бошед.